мехоҳам ки имрӯз дар барномаи чашмаи умед баромад карда гап занам дар бораи чӣ тавр бизнесро кушодан дар берун аз Тоҷикистон, чӣ тавр бизнесро кушодан дар Россия ва дигар давлатҳо. Чиба ки беҳад бисёр комментариҳо хондам, бисёр бачаҳо наста ки маълим ман мехоҳам ки бизнес кунам, не ки ман намедонам аз чӣ сар кунам. дуюм гап мезанам дар бораи ҳамон бачаҳое ки уже бизнес доранд дар давлатҳои Россия. асосан бачаҳои мо бисёраш бизнес доранд дар Россия, бизнесҳои магазинҳои либоса доранд, бисёрашон хеле проблемаҳо ба вол хӯрда истодаанд, якчандта консултатсия додагӣ ҳастанд, медонам. сеюм гап мезанам дар бораи бизнес бачаҳое ки сухафурукте доранд дар Россия ва дигар ҷоҳо. чорум гап мезанам дар бораи бизнес стройка. Основном ҳамин направление ки асоси халқи мо бизнесҳо дорад дар шаҳри Россия ва дигар берун давлатҳо. ҳамватанони азизу гиромӣ, агар ки шумо бизнес кушоданӣ ҳастед, ин ҳозир якум сар мекунем, якум аз он маслиҳат ҳамон бачаҳое ки мехоҳанд ки бизнес кушоянд дар Россия ва дар дигар ҷоҳо, бисёр нависидагӣ аст ки маълим мо аз чӣ сар кунем, аз чӣ сар кунем ки коромо пеш баравад. Ин хел якум коре ки шумо бояд сар кунед, ҳама вақт бизнес аз маркетинг сар мешавад. хотир набароред, барое ки бизнеса кунед, аввал маркетинга кардан дорад. Маркетинг гуфта чизе мефаҳманд. Ин омӯхтани ҳамин талаботи мардум. Шумо бояд донед ки ҳамин мардум ба чӣ даркорад. Шумо бояд ки худатон нағз фаҳмед ки ҳамин харидор чӣ мехоҳад. То есть ҳамон хоҳиши харидора шумо фаҳмида надоред, омӯхтан дар кор. Ҳамин территория ба мардум чӣ мехоҳад. Маркетинг сар кунед. Агар намефаҳмед маркетинг чӣ, дар омада ҳамин ютуб интернетҳо гӯш кунед, якчандта мисол дар бораи маркетинг дарсҳо гӯш кунед, пеш аз он камакак профессионална кор кардан ёд гиред. Камакакам ки бошад. А маркетинг сар кардан дар кор. Тамоми бозор. Мана мисол шумо мехоҳед ки строительный бизнес кунед, аввал маркетинг кунед ки ҳамин территория ба, ҳамин регион ба строительный бизнес пеш рафтан аст ё не, ки ҳамин мардум ба строительный бригада дар кор менеме, ё ки мехоҳед ки магазин либоса кушед. Ҳаминам аввал омӯзед, аввал омӯхта бинед авая. Любой коре ки мекунед, аввал маркетинг кунед. Чунки ки бе маркетинг вақте ки бисёр бачаҳо мекушон, баъд хатоиҳошон бисёр мешавад. Значит, маркетинг ба медарод якум талаботи мардум фаҳмидантун дар кор. Дуюм ҷотун, ҳамон ҷотун ҷои мешудагӣ ҳаст ё не. Анализ карда биред. Агар ки магазин мекушудагӣ бошад, пеши ҳамин магазин ақаллан аз 5000 одам зиёд гузарад, агар пеши ҳамон магазин ба, значит ҳамон кортон пеш мерад. Сеюм, кадом сегмент, агар ки мисол 5000 одам камтартар гузарад пеши ҳамин магазин ба 1,5 2000 ё 3000, значит реклама бо бақувваттар кардантун дар кор мешавад. Агар 5000 гузарад, уже средняя реклама қадам кор пеш ба рафтан мегирад. Сеюм, сегмент омӯзед, высший класс, средний класс, нижний класс. Кадом класс одамо ҳамиҷ табақаи боло ё мобайн ё ки табақаи поёни кадом одамо мегузарад ҳамиҷ ба. Чизи қимат дар кор аст ё ки чизи средний мобайн дар кор, ё чизи арзон дар кор. Ҳамин чизҳо шумо бояд ки худатон фаҳмиш дошта бошед, ин чизҳо омӯзед, ин чизҳо ҳамин маркетинг мемедорад. чорум коре ки канед, кадом реклама кор мекунад ҳамин территория ба, чандта конкурент доред, конкурентҳото ҳаст ё не. Объем ринка фаҳмидан дар кор. Объем ринка гуфта чизе мефаҳманд. Мисол мебинед ки ҳамин мисол талабот 100 000 дуна ба ҳаст, лекин таъминот 20 000 дуна ба. вақте ки мисол дидед ки талабот, мисол объем ринка мегӯям, ҳаҷми ҳамин бозора фаҳмидан ки мисол талабот мисол 100 000 дуна биёри фурӯхта мешавад, не ки дар момент ҳамон ҷоба нарх қимата аз сабаби ки 20 000 дуна базур мебиёрад ягон чиза. барои ҳамон ҳамин чизҳо фаҳмидан тунад. ақаллан камтарак тасаввурот доштан дар кор барои ин чизҳо. барои ҳамин тамом бизнес аз маркетинг сар мешавад. Значит, маркетинг аз омӯхтани клиент сар мешавад. Меомӯзед ки ҳамин клиентон чӣ мушкиле дорад, чӣ проблема дорад, чӣ коро ба вай ба дастгирӣ кардан дар кор, чӣ проблемаҳошо ҳал кардан дар кор. ҳамина ки якум фаҳмида биромадед, ҳамон территория кора сар кардан мегиред. дуюм чӣ кор мекунед? Юридически чизаши ба этмом расонданатон дар кор. Юристо қати кор кунед. Юристо қати кор карданатон дар кор. ё беди як юристе ки шумо ба компания кушода дод. Вай ЧП ҳастме, ИП ҳастме, частные предприниматели, ё ки индивидуальные предпринимательства. Дида буред меша, ё ки патент мегиред, ё ки мисол осо мекушед. Шумо бояд ки ҳамин чиза худотон точно ООО Россия ба ҳаст мисол ООО. ҳамина диққат карда буродатон дар кор. диққат карда гӯш кунед ҳар чизе ки ман мегӯм, чунки ин беҳад зарур аст барои шумо. хатои асосие ки бисёр бачаҳои мо мекунанд, ин юридически худошон грамотна ки нестанд, ба юристи хубам намеоманд ки кор кунанд. шумо якта юрист ёбед ки одами ҳамин дарони ҳамин юристобам ба инсофаш ҳаст, ба фаҳмаш ҳаст, худотарсаш ҳаст. Якта дурусташ ёфта, қати ҳамон дурусташ кор кунед. ин маслиҳати мана дуруст фаҳметон.
як та юристи бахва вай кушода метиҳад шумо ба далши худатон коротонро бурда мегиред. Бисёр бачаҳо гумон мекунанд ки ман агар гражданин Россия набошам номи ман ба компания кушода мумкин не. Ки шумо ба ин гапа не просто юристи дуруст ёбед пул доретон ку нанимат кунед юристи ба қуввата ки шумо ба компания кушода тиҳад неки хотирот набар ки компания кушода вай хароҷотош аст вай расходтош аст вай расходто ва шумо карданатон дар кор уҳдабуро шуданатон дар кор фаҳмиде барои ҳамо ки камтар капитал кардед баъд бизнес сар кунед ки кортон пеш равад ки ҳамо команда ё расходҳо юридически расходҳотона ҳама оплатит кардан тояд иқа пули бисёр намерад ин чиба неки агар худатон фаҳмиш пайдо кунед кор пеш меравад. сеюм коре ки шумо кардан барои бизнес кушодан якта бухгалтер ёфта ҳавайқати маслиҳат карда форми налогообложения определить карданатон дар кор кадом формат налогообложения шумо бояд ки кунед ин упрощёнками ин единими вай форматош аст якчанда форматош аст вай бухгалтерош медонад ҳамона обязательно ёфтанатон дар кор ҳам бухгалтере ки шумо ҳамин чиба ёрдам кунад як бухгалтер ёбад ки ҳамин чиба шумо дастгирӣ кунад ёрдам кунад фаҳмидед ки ҳамин бухгалтератон худаш рафта отчёташа супурдан гирад шумо вай ҳамаш электронно худаш месупорад отчёташа кори шумо нест ҳозир Россия бисёр чи уже бели бухгалтери шуда истодааст барои ҳамо шумо официально кор кунед ёд гирифтанатон дар кор. чорумин коре ки карданатон дар кор аст команда созед командаи хуб аз бизнес аз чи диққат кунед бизнес аз чи сар мешавад аз маркетинг команда чи сар мешавад аз бухгалтер аввал бухгалтера мегиред баъд дига ҳамаш асталниша ба аста дига чизҳое гирифта рафта мегиред командаи хуб гиред бачаҳое гиред ки фаҳмадамон кора тавоно бошад хешутабор ҷамъ накунед гирдатонба кадом вақт ба одамо хешутабора ҷамъ мекунад вақте ки худаш намефаҳмад бизнеса баъд гум мекунад хай ҷиянама биёрам ё ки додарама биёрам ё ва даъват кунам вай ҷиянаш мумкин тракторист шуда кор кардаги ё ҷиянаш мумкин колхоз ба кор кардаги вай мехоҳад ки неки ҳамон ҷиянаш инҷиба биёду администратор шавад но вай ин кора кардагиш нест вай ин кора таҷрибаи кори надорад ҳамин ҷиянатам биёр ради бога неки як ҷо хонон аввал ҳамон ҷиянатам овардаг администраторам кунӣ мон ки як маҳ ду маҳ як сол кор кунанд қатъи одамое ки ҳамин кора кардан метавон ба ҳамроҳи ҳамон одамое ки ҳамин корро мефаҳманд қатъи ҳамон одамо кор кунанд 6 моҳ 7 моҳ ё 1 сол корро ёд гирад баъде ки корро ёд гирифт баъд марҳамат биёд кардан гирад ҳеҷ гап не ки ҳамон ҷиана ёд додан дар кор хешам ёд додан дар кор ва ё тавоно шавад ҳамон корба мутахассис шавад ҳамон корро мефаҳмидаги шавад баъд кори шумо ба пеш меравад иншоалло коратон нағз ба пеш меравад барои ҳамон ҳар кадомоятон ки ҳамин бизнес кушодани ҳастед шумо ин чиза бояд ки фаҳмед. панҷум коре ки шумо нағз омӯхтанатон дар кора ин ассортимент ҳамин ассортименти продукта шумо бояд ки нағз фаҳмед ҳамин клиента нағз донистанан дар кор ассортимента чӣ қадар диққататона чуқур вникат кунеду ассортимента анализ карда бинеду фаҳмед ки ҳамин анализи продуктатон нағз бошад шумо ҳамон продукта мебиёред ки якум оборачиваемосташ зиёд аст то есть тез рафтан мегирад дуюм маржинальносташ зиёд аст сеюм хадовой аст шумо мисол бизнесатона склад ба табдил натиҳед бизнесатона ҳамин хел кунед ки ва савдо шавад фаҳмиданед мо пул кор мекунем кадом вақт ба мо пул кор мекунем вақте ки бора мефурӯшем ё ки вақте ки бора мехарем мо пул кор мекунем вақти фурӯш не мо пул кор мекунем вақте ки бора мехарем агар ки правилни маҳсулот харидед выгодный нарх қатти харидед выгодные условия қатти харидед нархи хуб қатти харидед маҳсулоти сифати баланд қатти харидеду хушрӯ харидед фурӯхтан метоед агар ки нархи қимат харидеду не то бор харидеду сифати пас қатти харидед ва фурӯхтан наметоед барои ҳамон мо пул кор мекунем вақти фурӯш ба не вақти маҳсулота харидан ба барои ҳамон аҳама жёсткий контрол буданаш дар кор вақти харид ба ки зиёдатӣ нагиред чизи нодаркорӣ нагиред ҳамин чизе гиред ки фурӯхтан тавонед баъд бизнесатон ба пеш мебаравад. бисёр одамон гумон мекунанд ки ман пул кор мекунам вақте ки бора мефурӯшам не шумо пул кор мекунед вақте ки бора мехаред ҳамон вақти харидан ба дуруст харид кортон пеш мебаравад савдотон нағз мешавад даромадатон нағз мешавад вақти харидан ба сами главне вақте ки бора мехаред ва ҳамуна маҳсулоти даркория харед чизи нодаркория нахаред всё ҳамин қадар чизе ки дуруст фаҳмидеду кардед кори шумо пеш ба рафтан мегирад. ин маслиҳати ман буд барои бачаҳое ки мехоҳанд бизнес кушоянд не ки ҳамон соҳаба чизи асосӣ дар ин бора ҳамон соҳаба бизнес кушо ки ҳамон соҳаба таҷрибаи корӣ дорӣ агар ҳамон соҳаба таҷрибаи корӣ надошта бошӣ на кушо ки пулое ҷамъ кардаги нест мешаванд бизнес жестоко наказат мекунад ҳамон одама жёстко сахт наказат мекунад ҳамон одаме ки ҳамон соҳа намефаҳмад
қарздор шуда мебрави 2-3 сола пуло ҷамъ кардаги нест мешан баъд бо аз сари нав оилаги ба кор кардани қарза додан беҳад мушкилай. хуб дуюм маслиҳате ки ман метиҳам дар бораи бизнесҳое ки бачаҳое ки бизнес либоса кушодаган ҳозир худо ба шукр ҳазорҳо бор шукр ки як қисми бизнес як қисми бачаҳои мо ҳамаш бизнес кушодаga дар Россия магазинҳои калон магазинҳои 300 квадрат 400 квадрат 500 квадрат то 5000 квадрата магазинҳо ҳаст бачаҳои тоҷик кушодага ҳастанд дар ҳамаи тамоми территорияи Россия. Ман якчанда консультация додам, уже фаҳмидам ки уже дуюм этап ба омадагии ҳамин бачаҳо. Якум этап ин этапи вдохновение, этапи ҳамин орзуҳо, этапи настрой, ҳамин кушода зиёд рафтагӣ, не ки акун этапе ки як қисмаш банкрот меша саршудагӣ. Як қисмаш чиба ки мо мардум чӣ хелем, ҳамин як кас мошин фурӯше кунад, ҳама мошин фурӯшӣ мекунем. Як кас ҳамин ферма кушод гов фурӯше кунад, говбонӣ кунад, ҳама говбонӣ мекунем. Як кас ҳамин бидем ки мисол стройка кор кас стройка кор мекунем. Ҳамин мардуми мо бисёраш ҳозир ҳамун вай ба гузаштааст, ҳамин чӣ буд номаш мошин магазинҳои либосаю ман магазинҳои барои низкий класс, барои табақаи поёнӣ, массави площади калон, чизе арзон ва барои ҳавай. Не ки ҳавай бам як қисмаш ҳамун чизе ки намефаҳмаду профессионал нест, соответственно банкрот мешавад. Не ки вақте ки банкрот мешавад, плошу нест мешавад. Барои ҳама ман мехоҳам ки бачаҳои мо банкрот нашаванд, бачаҳои мо бояд ки пулдор шаветон, тавоно шаветон. Ҳама мо бояд якдигарон таҷрибаи корумон гап занем, ёд тем якдигарон ба. Шумо ягон вақт бахилӣ накунедтон, кадоматон ки ҳамин як соҳаба муваффақ ҳастед, ҳамин мардуми тоҷик, мардуми халқи тумо ҳамон соҳаба ёд те. Бо 10-та, 20-та, 50-та дига ёд гирад ва беҳтар. Дунё калонай. Ризқа худованд метиҳад. Ризқа худованд донед. Ризқа аз бандаш надонед. Аз касбатон надонед ризқа. Коре ки мекунед ва касбатон ризқа надонед. Ҳаракат кунед ки ризқа аз парвардигор донед, аз худованд донед, баъд кор пеш мебарад. Маслиҳатое ки додане ҳастам барои ҳамаи хел бизнесмено. Якум бачаҳо, 3 кора шумо 5 кора шумо бояд ки точно кунед. Агар намекунедтон, барои бисёротон банкрот мешавед. Дар оянда бисёротон банкрот мешавед. Якум анализе ҳамун ҷота локатсия, ҷота анализ карда баро. Агар ки ҳамин бизнесат ба 6 моҳ боз, 6 моҳ бо, аз 3 моҳ то 6 моҳ, ҳар рӯза продажа боло нарафта истода бошад, ҳамун ҷо ҷои дуруст нест. ҳамун ҷое ки ту магазин кушодага ҳастӣ, вай бизнес 1 сол пасам прибили намешавад, 10 сол пасам прибили. Вай ту лӯши маҳкам кун аунҷо магазино, дига ҷо бабар. Якум маслиҳате ки метиҳам, чиба ки ман дидам ки бисёр бачаҳо уже қарз бафтида истодаанд. Значит, аз 3 моҳ то 6 моҳ диди ки динамика боло нарафтан асту, ҳам ту поин ба фурӯмадан аст, ё ки рост рафтан аст, не ки ту минус ба рафта истодӣ. Прибил ба набурӯмаданӣ. Значит, ҳаракат куну, вай аз баҳри вай ҷо биро. Ҳамон магазина аста хушрӯ карда, дига ҷо бабар. Ин як. Мо ина мегӯем локатсия. Локатсия значит ҷои нобоб, ту дига ҷо ба истодӣ. Боре ту барои мисол мумкин ки барои табақаи поёнӣ ҳаст, не ки ту ҷое ки магазин кушодагӣ онҷо ба табақаи болое гашта истод, ё ки табақаи мобайнӣ гашта, средний класс гашта истода. Сегменте ки ту выбор кардага ҳастӣ неправилно. ин ба монанде ки шумо манам гуфта истод ки маълим ман ин туфли занона харид, ин туфли занона туфли зур. Ман мегӯям ки ман намепӯшам туфли занона, ту маро маҷбур кардем ки не медонӣ ҳамақа чизи хубе аст ки. Барои ҳамон агар ки ҳамон боре табақаи болоя поёне ба пешниҳод кунед, ё ки поёне табақаи боло ба пешниҳод кунед, вай мардум вай намехарад. Вай чизи дар кориш не. Шумо бой метиҳед, шумо қарз ба мефаред, қарздор мешавед. Якум коре ки кунедтон ҳамин чиз, значит локатсия, ҷо. Дуюм коре ки кунедтон бачаҳо, учёт контрол. Немедленно учёт контрола монедтон. То ҳамин учёт контрола намонед, ҳамин пулдорам бошед ки оқибаташ банкротство. 1000 пулам дошта бошед ки конца концов камбағал мешавед. Баъзе бачаҳо ман консултация мо баъзе бачаҳо гуфта мегирам, ман дидам ки минус рафта истода. Мегӯяд ки 1 сол боз аст минус рафта истодиам, ҳар моҳ 40000, 50000, 60000, 100000 минус рафта истод, не ки бо истодааст. Чӣ бо охир мегӯям ту маҳкам намекунӣ? Хай ҳама минус рафтан аст ку. Ну что? Причём ҳама? Ҳама худаш як кас худаш девор поин партод, ту ҳам поин мепартӣ? Як кас намозхона бас кунад, ту ҳам бас мекунӣ? Як кас чӣ гӯям одам кушад, ту ҳам мекунӣ? Чӣ дар кор ту ба ин чӣ? Ту бояд ин кора накунӣ. Ту бояд ки дигар хел роҳ баравӣ. Роҳи ту дигар буданаш дар кор. Ту бояд роҳе баравӣ ки ту ба фоидаш расад. Ту бояд дигар роҳ хат равӣ, дигар кора кунӣ.
барои ҳама қадар ҳама минус барафтан аст ин нушто ту минус банарав вай кори ҳама ту кори худата кун ягон вақт ин хел фикрро накунедон просто ҳамин гапҳо қати худотона дилбардорӣ мекунед я просто ҳамин гапҳо қати худотона як ором мекунед я дилнавозиш мекунед на самом деле кори шумо ин бояд набошад на самом деле кори шумо бояд ки профессионально бизнеса управлять карда бошад бизнес это управление бизнес ин кондуктор не автобус ки омадааст касса пула гирифта бурафта ангири не бизнес ин управление ёд гирифтан дар кор сохтан дар кор бизнес ва месози ҳамин меҳнат карда майни сарат хати бизнеса месози ва ҳам ту пайдо намешавад. Значит дуюм чизе гуфтам учет контрол ба сета чӣ медорад ҳисоб китоби бор ҳисоб китоби пул ҳисоб китоби доимо клиент ҳамин сета чиза доимо ҳисоб карда истодем кор ҳамаша автоматизировать кунедтон ҳамаша компютер бадароритон наметоем нанимат кун камтар бизнес кушоем пул ёфти камтар дига пулти ҳамун худи ҳамун русуа нанимат кунедтон ҳавоё омада карда метад дастотон ба ҳамун чиз дар кориотона. Хоб сеюм коре ки шумо бояд кунед ёд гиред ин беҳад зарур управление ассортимента управлеша ёд гиред ҳамин маҳсулоти боре ки доретон се ба тақсим кунед ABC анализ карда се ба ҳамин маҳсулота тақсим кунедон худаш уже пайдо мешад ABC чӣ гуфта гап А категория сами хит продаж Б категория ҳамон боре ки средне ба фурӯш мерад С категория ине ки кам ба фурӯш мерад анакун А категория кадом бор мефурод ҳамон боре ки муддати 20 рӯз ба шумо мефурӯшед ҳавая оборачиваемость тез аст гардишаш тез аст 20 рӯз ба фурӯш мерад А категория Б категория ба ҳамон боре ки 40 рӯз ба фурӯш мерад С категория ҳамон боре ки 60 рӯз зиёдтар ба фурӯш мерад значит ҳамин хел кунед ки магазинатон ба 70% бор фақат А категория шавад ки обороташ тез шуда бурафта ангирад Б категорияш 30% ин зураш 40% мана ин С категория ине ки аз 60 рӯз зиёд аз вай даст кашед вообще набиёред вай бора вообще скидка кунед фурӯхтан гиред барои ҳамон управление портфел продукт ҳамин ки аз 40 рӯз ки гузашт скидка додантун дар кор аз 60 рӯз ки гузашт себестоимосташ нархи худаш ти фурӯш тесатар нест кун дарони магазин ба якта уголок отдельно ҷо кунеду ҷои борои скидка монед аксионный товар гуфта болош бинависта монед ҳамонҷо фақат боре ки ҳамон акса қати мефурӯши ҳамонҷо монед фурӯхтан гиред акса қати баъд худо хоҳад коратон ба пеш меравад иншоаллоҳ. Ина мо управление портфель продукт мегӯем ҳамон портфель продукта управлят карданатон дар кор агар ин кора накунед коратон пеш намерад бачаҳо ин чорум чизе ки шумо бояд кунед. Панҷум продавец ҳамон командатон продавецотон шумо бояд ки ва ёд диҳед ҳамин продавецое ки доред ва бояд ки ёд диҳед ман дидастам бисёротон магазин мекушеду ба ҷияна мебиёред ҷиян чӣ кор кардагӣ ё тағон ё амак ё хеш ё ки додари занатон ё ки писари амакатон ман намегӯям ки ва кор накунад не ва ё мутахассисаша кор багиред номутахассисаша кор ба нагиред продавецое гиред ки уҳдабурай сервиса сохтан метод як баъд вкус дорад ҳамин мефаҳмад ки ман ҳамин клиента чӣ хел либос пӯшунӣ ки кукла бар ин тобад вай фикре ман ҳамин ақли миҷмекерӣ дорад фаҳмиши ҳамин клиента либоспӯшинӣ дорад мисол клиент қати муносибат карда фаҳмондан метод ки барои кадом кор гирифтанед барои кадом маърака гирифтанед барои офис ба мепӯшедме кор ба вай ба мепӯшедме повседневка ба мепӯшедме ҳар рӯза ба ё ки барои чӣ ина гирифтанӣ ҳастед ба кадом ҳамина куҷо ба истифода мебаред кадом самти зиндагитон ҳамин хона барои хона пӯшида гаштан мегирем барои чӣ вай бояд ки чотка фаҳмидан тод средний чека зиёд кардан тод средний чек гуфта мо чизе мегӯем клиенте ки як барои омад як чӣ гирифтанӣ як носки гирифтанӣ омада қабат вай бо як туфли фурӯхтан дар қабат вай бо як бурук фурӯхтан дар қабат вай ба курта фурӯхтан вай ҳамон чиза паровоза сохтан тавонад ин паровоза сохтан фақат продавец метавонад муомилаи нағз қати ассортименти хуб қати занҷира месозад барои ҳамон беҳад зарур аст ки средний чек ба ҳисоб меонад баланд бурумадан гирад барои ҳамон кадротон кадрои хуб буданаш дар кор кадрои нағза гиред именно кадрои гиред ки ҳамон клиент қати як забон қати гап занад ман ҳозир шумо хитой раведу тоҷикӣ гап занед хитоиҳо шумо намефаҳмад хитои гунаҳгор нест ки шумо нафаҳмида шумо гунаҳгоред ки забони вай қати гап наметавонед задан фикратона фаҳмондан наметавонед барои он продавец буданаш дар кор ки вай ҳамон маҳсулот нағз донад то ҳамин продавец маҳсулота надонад
кор вообще пеш намерад. Ҳамин продавец то маҳсулота донадага чунон кора месозад ки айҳо ҳамин одами кӯча ба гузаштагиам дар омада харидан мегирад. Не ки вақте ки продавец намефаҳмад маҳсулота, намедонад маҳсулота, ва ҳеҷ кор карда наметавонад. Ин ба монанди медонед чи ай? Ба монанди ки баъзе одам ба дасташ ба $100 ти ҳамин хеле як чизе мепӯшад ки ҳавасат мебиёд. Баъзе одам ба $5000 ти рафта як чизе шалақ мекунад, пула нест мекунад. Не ки як чизе мегирад ки ҳамун чиз на вид дорад, на зебогӣ дорад, на ва ҳавас карданам намешавад, нигаҳ карданам намешавад. Баъзе одамҳо барои ҳамун гап дар бораи инҷо гап дар бораи пул не, гап дар бораи ақл мерад. Баъзе одамҳо ман мебинам $100,000 расход мекунад, як чиз сад кардан наметавонад. Дигар одам мебинам $20,000 расход кардаст, ҳамин хеле як чизе кардаст ки ҳавасат мерад. ин чи фаҳмиши одам дар кор. Барои ҳамун продавец гирад ки ҳамин чиза фаҳмад, кори шумо фаҳмад, кори шумо ба ҳавас дошта бошад. ҳамин хел одамҳо гиред. бо як чиз дига мегум шумо, шашум чизе ки мегум, برادر اگر که شما مغازین کلان کشودنی هستید، مغازین من کلان 200 مثلا 1000 کвадрат این خیلی این برای سرد نیج سرد کلاس کشوده میشه. همه وقت این مغازینا ارزون تر بودنش در کار، همه وقت برای همون بیشتر این مغازینا کار میتیاد. رژیونا با همین روسیه بگه کشیدگه رژیونا با کار میتیاد. مسکو و سن پترزبورگ با اگر که کشیدگه همون جای بکشید که نزدیکتری بازار باشد، نزدیکتری همین میگرانت ها بسیار باشد، نیسک کلاس بسیار تر، تو است طبقه میانه و نیج میانه، طبقه پایینی بسیار تر. اگر شما بینای شهر بکشید این خیلی مغازین بانکرات میشه و ارندش هم کلونه. هم این محصولات اون خیلی خریدار تو از همون کلینت همون جبه نیست، شما پولتون نیست میشه، بانکرات شدنتون ممکن. برای همون رژیونا بکشید، رایونا بکشید، اونجاها با همون طبقه سرنی و طبقه پایینی که بسیار است و بسیارتر میگیرد. اگر شهرهای کلان بکشید همون جاهای بکشید که هم میگرانت ها بسیار باشن، خاطرتون نبرد. حاضر میگرانت ها کم در روسیه، برای همون سوداتون پس میشه ریسک. این همین مسئله‌تون بود برای آدمایی که میخوان که مغازین لباس کشون یا که دارن حرکت کنید که قرض و گرفتون کم شد. هفتم چیزی که من شما با مثلا میتیم سیقابتا کنترل سازید. ترخ уровень کنترل. یکم همش به ویدیو наблюдениемون، دوم همش автоматизация کن، سوم هر ماه استاتکت بردار. هر ماه استاتکت نبرداریگه учет کنترلات پیش بنمیرد. بیزنس چی خیلی شده نشم نمیدونی درجه. اینا فهمیده گیرید. سیومین مسئله که میخوام تیم در باره این باب سیوم در باره بچه‌ای که مغازین‌های سوخافروخت دارید. سوخافروخت بسیار است بچه‌های خودم با در همین روسیه. برادر با تکرار میکنم. همین بازار حرکت کنید که اقلا یک 10 سال دیگه دست بچه‌های تاجیک بستد. من خرسندم که همین صحابه بسیار است مرد. هم تو کدام شهر روسیه دارید همین دست بچه‌های تاجیک بست. نه که در آینده این بیزنس ریتیل میگیره. ریتیل من همین پیتیار که من همین ماگنیت و همینا دلشون با است همین گرفتن از دست شما. میوه گرفتن کو من پلیت و پلاتکا بود کو پلاتچنی بیزنس گم شد که روسیه با همون میوه میفروختن پلاتکا با آذربایجان همین تاجیکای ازبکو هوای است گم شده برفت. است همین آدم‌ها چی به اومده است تو است همین مغازین در اومد سوپرمارکت در اومد خود همین سوخافروختن و حرکت کرده استن که از دست شما کشیده گران شما باشه چیکار کردنتون در کار شما حرکت کنید که همون asta صفت سرویس و زیاد کرده همون توچکاتون زیبا کرده современный магазин کرده همون торговый центр با موندن با حرکت کنید. اگر شما حرکت کرده و современный با تبدیل تید شما هوا پیش نمیکند میگوید که خیلی هست استودان گراد میگوید نه وقتی که واش современный به نمیبیارید وید современный نمیکنه و شما میبرورد ویدش современный کنید یک دوم نرخاتون بردارید با من تکرار میکنم نرخاتون بردارید. یک تا شاگردم یک 5 تا مغازین داشت بعد از همین برآمد من کردگی نرخوش کمتر برداشته نرخاتون کمتر گفت که معلم گفت نرخوما کمتر بردارم اگه پیشتر اگه 25-30 هزار سودا میکنم تا اگه 40-50 هزار من بعضی وقت برآمد маржатон зиёд мешад, прибылтон зиёдтар мешад. Бо такрор мекунам. Чиба ки одаме ки торговый центр мерад, вай харидор дига харад. Вай харидоре ки табақаи мобайна ба аст, табақаи мобайну табақаи боло ба медарод. Вай харидоре ки бозор ба мегирад, вай табақаи поюни. Тоҷикои мо бисёраш ҳамин бозор ба савдо карда, бозор ба гаштагӣ гумон мекунад ки чӣ қадр арзон бошад ҳама қанат. Ин фикронаи Тоҷикистон аст ин хел. Тоҷикистон ҳамин якдигараш дипингават карда арзон кун гуфта. Чӣ қадр арзон мекунад ҳамин чизи бесифат шуда бурафтагӣ. این همه جا با کار نمی کند. در روسیه
агар шумо торговый центр ба шитаги ҳастед нарха бардоред, агар шумо бозор ба шитаги ҳастед хай нарха поинтар ба дошта ҳастед. даже якта худатун ам бошед ки якта магазин доред бозор ба якта магазин доред торговый центр ба нархта сал бардоред ки ҳамун клиент ҳамун уровен ба бо зиёдтар мехараду ҳам боваре ҳосил мекунад ки ҳамин маҳсулоти ту маҳсулоти хубай. ин беҳад зарур бачаҳо. ҳаме мағозотуна фирмене кунедтун, ҳаме маҳсулотуна упаковка кунедтун, аста аста дизайн бабиед, фаҳмед уровни дизайна фаҳмиданатун дар кор. Упаковка, дизайн, автоматизация, ҳамин чизҳо карданатун дар кор. Продавецотуна ёд диҳед. Баъд сеюмин чизе ки мегӯям бачаҳое ки ҳамин сухафурӯхт вай мекунад, ба ҳамин продавецҳои шумо ранги робот шуда мондагӣ. шумо вай выходной надорад ягонташ. ман медонам бисёраш ҳам мебиёд бечура соати ҳамин 6 сар ки мерад 10 бегай мебиёд ё 11 бегай. ҳамин бевиходной солош хати. Вай одамо дарунаш уже тамомшудагӣ бачаҳо. вай на ҳавас дорад, на зиндагӣ дорад. вай таги зиндагӣ, таги хок ба зиндагӣ кардагӣ барин. вай одам монда мешавад. одам ки монда шуд, вай эффективносташ гум мешавад. ба вай дилбазан мешавад, баробир мешавад. вай клиент омадан аст ме, клиент наомадан аст ме, мехарад ме, намехарад ме. вай ба баробир шуда мемонад. чӣ ба? чӣ ба ки вай сахт монда мешавад. вай шумо ақленӣ, девона шуда мумкин. ман медонам ки бисёр одаме хеле кор мекунӣ. бисёр бачаҳо медонам ки хеле кор канад. мепурсам, хай мегӯяд коргардон выходной нест, хай выходной чо мекунад? чӣ гап аст ин? вай нафас кашидаш дар кор, вай дам, вай организмай. ҳеҷ ақле неда ин кора шумо бачаҳо. барои ҳамон вай бачаҳо коргаротон 3 сол 5 сол ҳам ҳамунҷо баистад ки шумо пулдорам намешед, вай ҳам пулдор намешад. хай ҳаме камтарак пулдор мешед ки ҳамин мебед чун хона мекунед ё тӯй мекунед, ба ҳамин тамом мешад. ин бизнес не бачаҳо. ин просто чӣ гум камтарак пул кор кардан, не ки ин қати пеш намеретон. ин қати ман мехоҳам ки мардуми мо профессиональный система сохтани ёд гирад, именно системный подход ёд гирад. ман гумон мекунам ки ҳозир ман ин барномаи чашма омад анча ман дарс додам, ман гумон мекунам ки ягон вақт ҷудо мекунам, ман як дар Москва як 5 рӯза барои ҳамин мардуми ҳамин бачаҳое ки магазин либос дорад, магазини чӣ дорад, мисол сухафурӯх, барои ҳамин танҳо бизнесмено ба забони тоҷикӣ именно барои именно шумо ягон рӯз ман Москва ба ташкил мекунам. акун моҳои тирамо ба ташкил мекунам. то тирамо ман вақтам нест, физически успех накарда истодиам ман. ман дута барномаи ҳамин чашмаи умеда даже бировардан натонистам аз сабабе ки успех накарда истодиам. барои ҳамон гумон мекунам ки ақаллан тирамоҳо ба ҳамин кора кардана мо дар кор. ман мехоҳам ки халқи мо бисёраш бизнесмен шавад, бисёри шумо бизнесмен шудан дар кор. ин беҳад зарур, ин беҳад зарур бачаҳо. чӣ ба ки бизнес ба баракаташ дига пул бисёртар аст. вай ба он ҳисоб кор карда пулдор шуда баъд аста аста бисёртар ободӣ карда метавем.